Туро хоб мебинам, модарҷон. Вақтҳои охир зуд-зуд туро хоб мебинам. Ба сари болинам меоӣ, сарамро рӯи зонувонат мегузорӣ. Мӯи парешонамро бо ангуштони нармат ба тартиб медарорӣ. Бо силаи дастонат навозишам мекунӣ. Чун чашмони хаставу мондашуда аз кору бори рӯзгорамро мебинӣ, оҳиста паст паст мегӯӣ: «Бихоб, бихоб, ҷигаргӯшаам», ва зери лаб оғоз мекунӣ замзама кардани суруди Аллаатро, ҳамон суруде, ки даврони кӯдакиам мехондиву ман ба хоби ноз мерафтам. На, балки чашмонамро нимпӯш мекардам. Намехостам бихобам, зеро мехостам суруди Аллаатро бисёртар бишнавам ва аз он овози форами ту гӯши ҷонам роҳат бикунад. Намедонам, кай ва чӣ хел хобам мебурд. Вақте бедор мешудам, ки дар барам нестӣ, гирякунон ба суроғат мебаромадам. Бозам дишаб он суруди дилнавозатро бо як малоҳати хос оғоз кардаӣ. Ростӣ, намехоҳам бихобам. Мехоҳам садои туро тамоми умр бишнавам. Намехоҳам бихобам, аз он ки метарсам, боз аз сари болинам меравиву танҳо мегузорӣ. Модарҷон, чӣ кунам, ки бозам овози форому ширини ту ғолиб меояду маро хоб мебарад? Чун саҳар бедор мешавам, худро танҳо мебинам, дилшикаста, хаста аз рӯзгори сард. Ба оина менигараму ожангҳои ҷабинамро мешуморам ва худ ҳис мекунам, ки бемодарӣ кашидаам. Касе нест, чун ту меҳрубон бошад, чун ту навозиш кунад, чун ту дилбардорӣ кунад, ки ҳамаш мегузарад. Вақтҳои охир зиёд ба хобам меоӣ. Намедонам, таъбираш чист. Шояд мехоҳӣ бори ғамро аз дӯшам бигирӣ. Шояд чизи дигаре гуфтан мехоҳӣ. Шояд мехоҳӣ коре бароят кунам. Намедонам, фақат аз ҳамин шодам, ки зуд зуд ба хобам меоӣ ва ин аз он дарак медиҳад, ки маро, фарзанди ҷигарбандатро, фаромӯш накардаӣ. Оҳ, модарҷон, ҳатто дар хонаи охират низ ба ёди фарзандатӣ. Осуда бихоб, модар, осуда бихоб, модарҷонам. Ту дар қалби ман ҷо дорӣ, ки ҳеҷ вақт ҳеҷ кас натавонист дошта бошад. Модарҷонам, осуда бихоб, осуда бихоб, осуда.